дар мулоқот бо ҳайати шахсӣ госпитали ҳарбии вилояти суғд муовини раиси суди вилояти суғд сухан намуда афзуд ки дар паёми навбати худ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешбурди самараноки сиёсати дохилию хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ вазифаҳои мушаххас муайян намуданд. гуфта шуд ки дар ин паём пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2025-ро барои мардуми шарифи Тоҷикистон ва давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон боз як соли таърихӣ номиданд. ҳалли пуррии масъалаҳои сарҳадӣ байни Тоҷикистон ва Қирғизистон, шартнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадии се кишвар ва эъломияи Хуҷанд доир ба дӯстии абадӣ ва рӯйдодҳои муҳими соли 2025 номида шуд. таъкид гардид дар сатҳи байналмилалӣ пешниҳодҳои кишвари мо эътироф ва қабул гардид, аз ҷумла қабули қатъномаҳо доир ба ҳифзи прияхҳо ва криосфера, бахусус дар минтақаҳои кӯҳӣ, нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи марказӣ, ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид гардидани ёдгориҳои мероси фарҳанги хуталии қадим ва қатъномаи Маҷмӯаи умумии Созмони Миллии Муттаҳид дар хусуси эълон кардани соли 2027 ҳамчун соли байналмилалии маърифати ҳуқуқи исботи он аст. ҳамчунин номбурда оид ба қабули қонун дар бораи афв табодули назар намуда иброз дошт ки дар асоси ин қонун 18038 нафар маҳкумшуда афв карда мешавад. ин ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аҳли башарро ба садоқати бепоён нисбат ба ватан ва давлат ҳидоят менамояд. бештар аз ин барои дар ҳифз ва таъмини ҳуқуқи инсон дар миқёси ҷаҳон аҳамияти бузурги сиёсӣ, ахлоқӣ ва тарбиявӣ доранд. яке аз ҳадафҳои давлати мо бунёди давлати ҳуқуқбунёдӣ ва ҷомеаи шаҳрвандон мебошад. пас аз ба даст овардани истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонӣ, созандагӣ, бунёди шаҳрҳо, бунёди нерӯҳои барқӣ, биноҳои суди вилояти суғд, судҳои ҳарбӣ гарнизони Хуҷанд ва суди иқтисодӣ ба тариқи замонавӣ истифода қарор гирифтанд. дар навбати худ судии суди вилояти суғд пиромани таъмини суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва рушди устувори давлатдорӣ ки аз муҳимтарин омилҳои пешрафти ҳар як кишвар ба ҳисоб меравад суханронӣ намуд. ӯ таъкид намуд ки дар Тоҷикистон ин арзишҳо пас аз ба даст омадани сулҳу ваҳдати миллӣ бо такя ба заминаҳои ҳуқуқӣ ва сиёсӣ таҳким ёфта барои рушди минбаъдии давлат ва ҷомеа шароити мусоид фароҳам оварданд. дар сарнавишти ҳар миллат арзишҳое мавҷуданд ки ҳастии давлат ва бақои ҷомеаро таъмин менамоянд. яке аз муҳимтарин арзишҳо садоқат ба ватан, миллат ва давлат мебошад. ин арзиш на танҳо меъёри ахлоқи шахс, балки омили муҳими пойдории давлат, ваҳдати миллӣ ва рушди устувори ҷомеа ба ҳисоб меравад. таҷрибаи таърихӣ нишон медиҳад ки давлатҳои нерӯманд пеш аз ҳама бар пояи масъулияти шаҳрвандон ва эҳтироми онҳо ба манфиатҳои миллӣ устувор мемонанд.